ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархи Наво. Касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал обуна шавед ва дар видео лайк буданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар якта мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13 микрорайон. Якхонага квартира дар 3 ошона қарор дорад. 40 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 250 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед, дар видеонавор лайк бигузоред. касе дар канали мо бори аввал аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаи фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 46 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 266 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. сехонага квартира дар 1 ошона қарор дорад. 86 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 450 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурғонтепа. духонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 48 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 255 000 сомон. касе харидор аниқ бошад,   бошад,   бо  арзон  ҳам  мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо   маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 34 микрорайон. сехонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 46 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 255 000 сомон. касе харидор аниқ бошад,   бо  арзон  ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, 3 микрорайон. якхонага квартира дар 2 ошона қарор дорад. 42 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт коробка аст. об ва светаш доимӣ аст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон, садик дар наздикиш аст. нархаш 170 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед,
занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи Гипразим ва яъни Гарадок, сехонага квартира дар 11-ум ошона қарор дорад. 72 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан фавран фурӯхта мешавад. нархаш 445 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, савдо ҳам карда мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва фикротона ҳатман дар комментария нависед. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.